як роҳи пулкоркунӣ бо Хитой, яъне тариқи личный блог. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар як шумо хуб ҳастед. имрӯз хостам ки дар бораи як роҳи пул кор кардан каме гуфта гузарам, чунки инро ман албатта аз таҷриба мегӯям. Шумо 500 подписчик, 1000 подписчик, 5000 подписчик дошта бошед ҳам, яъне тариқи Хитой пул кор кардан мумкин аст. Чӣ хел? ман тақрибан 1 ё 1.5 сол пеш буд, яъне дақиқ дар ёд надорам, як рӯз AliExpress даромадам ва баъзе товарҳоро дидам. Ягон товаре ки барои канали ман дуруст мегирад, масалан телефон. ман дар ҳамонҷо навистам, чат менеҷерами дошт, навистам ки масалан ман метавонам ки продуктаи шуморо реклама кунам. ба 2 ё 3 тоаш навистам ки якташ аллакай розӣ шуд, ба ман зуд ҷавоб дод ва ҳамон лаҳза аллакай ба ман як телефони противударни равон кардан ки ман ин телефонро гирифтам. Яъне условияи онҳо ҳамин тавр аст ки шумо продуктаро мегиред. Агар албатта подписчики зиёд дошта бошед, барои рекламатон алоҳида боз пул мегиред. агар подписчики кам дошта бошед, масалан телефон ягон чизро мегиред, як видео мекунед, силкае ки онҳо равон мекунанд дар ҳамон поёни видео мемонед. баъзеи онҳо дар AliExpress нав мағоза мекушанд, баъзеашон ягон продукти нав мебаранд. шумо ҳамон продуктаро реклама мекунед, силкаашро дар поён мемонед, тамом. ва аз шумо ягон кас дар омада заказ кард, яъне мекунад ки боз оянда бо шумо ҳамкорӣ мекунад. агар 1 ё 2 нафар ҳам заказ кунанд, онҳо оянда ҳатман бо шумо ҳамкорӣ мекунанд. масалан ба ман ноутбук равон кардан, телефонҳои противударни ва боз якчанд чизҳои дигар равон кардагӣ будам ки ман ҳамин тавре абзор мекунам, силкаашро мемонам ва дар баъзеаш албатта маблағ мегирам ва дар баъзеаш товарҳои қимат бошад ҳам хел просто реклама мекунам ки рости ман ба реклама ягон муҳтоҷ нестам, лекин мақсади асосии ман ҳамин роҳро дақиқ фаҳмидан буд. ва боз имрӯз як чизи дигар равон кардан, як коробкаи дигар, ҳоло мекушем, дар як ҷойгӣ мебинем, ман дар бораш маълумот медиҳам. агар барои ягон нафар писанд бошад, силкашро дар поён видео мегузорам, медоред, шумо низ метавонед ки заказ кунед. хуб, биёед як ҷой мекушем ва ин маслиҳати моро оянда ҳатман барои худ истифода баред. хуб, мо ин соатро мекушем. аввал комплектатсияшро мебинем. дар комплектатсияш як ҳуҷҷат доштааст. ин ҳуҷҷатро мебинем ки дар ин ҳуҷҷат яъне якчанд QR-кодо барои скачат кардани программа ва дар бораи баъзе функсияи соат гуфтагиаст ки хеле як тараф мемонем. баъдан дар инҷо боз як дастаи иловагӣ доштааст ки ин ҳам качествоаш хуб аст, кабел барои заряд ва инчунин худи соат. качестви соат бениҳоят хуб аст. айни ҳол як чизро хотиррасон мекунам ки 81% скидка рафта истодааст, ҳамагӣ 3 рӯзи дигар. нархаш айни ҳол 1800 рубл. боз оянда нафаре ки видеоро мебинанд шояд каме қиматтар бошад. хуб, соатро гирон мекунем. инҷо якчанд забон доштааст, яъне забонҳояш хеле бисёр будааст. албатта экран сенсораш намечаспад, хеле хуб кор мекунад. дар ин соат якчанд функсия, шагометр, саломатиро назорат карда мешавад, яъне тапиши дил, яъне давлени хун, муддатҳои хеле хобкуниро назорат кардан мумкин аст, инчунин звонок, SMS ва камераро, аз ин ҳам камераи телефонро гирон кардан мумкин аст. хулоса ки бениҳоят функсияояш зиёд аст ва боз дар ҷо батареяш 800 мАч аст. экранаш бошад AMOLED ки ин зарядро эконом мекунад. ин як албатта плюси калон аст. хулоса 3 намуд ранг дорад. барои нафарҳое ки ин соат лозим бошад, метавонед ки силкашро дар описание мемонам, дароед аз ҳамонҷо заказ кунед.